Сар кисма. Шукрона мегум лаврекинда гузаштай бу. Шукрона музик. На. Бугу май та акад бидам. О, юсубу қатва сес ори гав зана то чикаш каши. Э беха ба у пара бре, бараҳи удом. Чокар Исматулло? Чокар тарниго дорӣ? Чокар тарниго каси? Назру давлат ака, салом алейкум. Сози тенҷи меша худо сози брат, саломатӣ хуба, кор боло, зиндагӣ ҳам каска созен хубен. Чӣ гап хабар кубун айсен? Акбар Тавоизод. Салом. Ва алейкум салом брат. Ҳама каса созен хубен, саломатишон хуба. Братани мо наму лайкҳо главное гуфти каналҳои конкурс кун. Я чорта чақчақ кунем. Федик, салом. Ва алейкум салом брат. Братани видеои пагара гуфтем дар бораи ҷино кунем, не ки видеои пага дар бораи ҷини живой мешава. Видеора короче аждат кунем, гуфт ака илтимос ҳамун клипҳои интересный бисёр шава. Гап нест брат, мешава, оли пага да як клипи интересный бада қатъи Исмат видео кардагем. Исмати Ислом қатъи пага видеора аждат кунем соати чанд мебра Исмат? Соат чанд? Пага бегаи соатҳои 5:30 ба вақти Москва, ба вақти Тоҷикистон мебурая видео. Ҳани. Там ту бо $1000 шидаи? Исмат, садам. Дар бораи ҷинҳо бисёр. Дар бораи ҷинҳо бисёр. Гап нест, брат мекунем. Пага оли ати Исмат Ислом кардагем, девонаги видеоай, видео от душиай. Тамошо кунем, вақт ким кайфотона мегирам ама кас. А бача мо нам лайкотона ку як бинем, бача чанд кас бала медурем. Вообще-то, э учай дурӯғи пипецира би. Инем бегаҳ я тагиртем қатъи Исмат чӣ хеле кашид. Брат, як эксперт қатъи сару кор надорӣ? Не, брат, оли эксперт қатъи сару кор надорӣ, хай мегем сару кор кунем, чӣ хела? Ман ямон гап мезанам. Оли надорем ку брат, ҳамон видеоро нигоҳ кун, ман вообще реклама эксперт қатъи надорам. Пага видеоро ждат кунем, гуфти гапҳое ки видео девонагӣ мебурояд, короче. Қатъи Исмат қашане. Ин лайконо ака реки ҷинвар чи? Ака реки ҷинварам мом када. Ҷинваратон кадам брат. Хай акам хеле шумо моро хоҳиш мекунем, мо чӣ хеле накунем, чӣ хеле чизе ки шумо хоҳиш мекунем, амро мо мекунем. Не ки рӯз просто видео тен шид, қатъи Исмат кардем, пага соати 5 да мебурояд. Вақти Тоҷикистон қатъи сеи Москва мешавад ки айни бега. Баъд агар дигаш насиб кардагӣ бошад, дар бораи ҳам ҷино мекунем. Не беспокойся, знакомство я замужем. А, чё, лайк, привет. Привет, сестренка, какая дела у вас у тебя? Ака ман қариб 20 подписчикота зиёд кардам. Гап нест, брат, Шарипов, Шарипов. Аю чой ту, ай чой ту, брат. Ничего себе, брат, ҳарфо ҳарфои англисӣ, калима калимаи тоҷикӣ. Ман ай шеде шаҳр Душанбе. Э, Славянский. Донишгоҳ барои хондан. Нор. Барои чаридан. Ман суми калон задам, гирифта натонистам. Ай чӣ суми калон зади, брат, гирифта натонисти? Ай XB? Охо ҳамҷа мега ку дар вақти регистратсия пурра гузарен. Ан ҳамҷода бояд ки регистратсия тихшру букунӣ. Приятного эфира. Спасибо, сестренка. Передай привет от меня своему мужу. Ака ҳозир дар куҷои ҳозир? Дар пеши Славянский, брат. Акбар Тавозда. Ҳо. Анамуз чита хатоздагида, брат? Теҷекедаи, братам. О, брат, теҷекедаи. Ҳозир дар куҷои? Ҳозир дар чӣ? Центр да, короче. Сомонида. Xbet бародаро кадомед ки бозӣ кардани ҳастен, аввал на яку регистрация пурра бигзарем бо промокоди Шарипов ё ки ягон тайгаш қади мисол бонус ба даст мегирен. Не кадом шаҳрда? Шаҳр Душанбе да гуфтум ку брат. Ма ҳам Тоҷикистон даем. Нам регистрациятона братани барои ҳам мисол нафсе ки пажар вақте ки бозӣ кардани мешен, регистрациятона покза пурра бигзарен. Номерои Некатопа надорӣ? Брат, ҳамин Некатопа як камтарак пеш мегуфти, ҳам пешм да буд 10 минут пеш. Чӣ ба ҳамун промокод Некатоп қадр омадагӣ будӣ? 10 минут пеш аввал ҳам эфир ҳамин гап ҳамин расоидем, дар пешм буд. Он вақте шида бошад, брат, наметавонӣ гирифта, барои ки ту регистрация дига намуд чӣ қад кардагӣ, ҳамҷа киреш хато шудагӣ. О, меша, ман ҳамҷа гирифтам ку. Пага гуфти апо видеоро аждат кунен, короче, братани. 110 сум шабги. Пага братани видеоро хай ждат кунен. О, братан, аждат и калимаи хато, о, и ждат хай, просто аки чӣ қадар как приколи сур меган. Соати 3:00 мебра. Номерои Некатопа надорӣ? Не, брат, некадорам. А, Тоҷикистон да фаҳмо, э бача, интернет Тоҷикистон зур шуда. Га бача, брат, дар Тоҷикистон интернет зур, просто ки мисол як одамо у гап дар сум ша, мисол интернет чанд сума подключать мекунӣ. Тоҷикистон интернет зур, бача. Ҳами кам 100 боло ша, любой намуча подключать ка зур. Ай дига қати ай ТЖК гирифта намешида боша. Ай ди қати. Аки ша намедонам, брат, ман ягон бо саркор гирифтагӣ нестам ба чӣ қати. Кадом промокод қайд омадагӣ? Аблава нақапа табо. Брат, мара аблава намеқапа. Ман соат медонӣ чанд шава? Даҷа аблава хуб ӯзда чи. Соат 12 шава ӯзи. Мо намекунам лайк шапак кунем, братани. Лайк шапак. Исма, биё бугу лайка ба чӣ бизанам? Биё. Ку братани, як бор мнениёт намад найсен, ки розия пага да бо қати Исмат суҳбати озоди девонагӣ броя ё ки ки розия ки видео қати дар бораи ҷино броя, короче. Кама мнениё хичам найса, ака, илтимос, ҳамун номерои имо тарроҳӣ мекунем, ма да кор яка. Биги, братан, номерои имо ма 931 47 47 94. 934. На биза Телеграм, имо, WhatsApp инам ме ҳаста. Нашот Xbet гуфтагӣ ту, брат, агар ба промокоди Некатоп даромадагӣ, ҳамун да мисол навис, ҷавоб мета, агар ба Шариф даромадагӣ бошӣ, Шариф да нависон. Чанд сум чӣ кардагӣ та хусандага? Ҳаста як миллион. Ку братани, бирасем неёт на ки розия пага дар қати Исмат суҳбати озоди девонагӣ буроя, ки розия ки дар бораи ҷино буроя, ки дар бораи ягон чизои топоида. Ку ҳар кам ненои хиша бинависа, не ки ҳам лайка бизан, як кадула қати. Ягон исусу қати. 931 чанд? 931 47 47 94. 100 ҳазор. 100 ҳазори русӣ, брат? Акбар чӣ, короче, брат, нагуфтӣ ба кадом промокод ромдаи 100 ҳазор сум наш ништяк акун. Русӣ ё ки тоҷикӣ? Ина, бигарди Исма, одамо 100 ҳазор Xbet бирдесин. Хумон мегардем блогер када як сум фоида намебинем. Хо чӣ брат, оз ман номро ма гуфтам 931 47 47 94. Ай Некатоп қайд даромадагӣ, брат, ё ки кадомаш қайд даромадагӣ, ҳаморо мисол канали хичонда бинависон. Ҳамо мисол поможешь тебе. Ку братани, бинависем, неёт на пага дар чӣ тема видео кунем, қати Исмат бура ё ки дар бораи ҷино ё ки ягон намуд видеои топовӣ. Бе промокод. Аки братан, бе промокод ча ягон намуд чизе дода наметавонам. Барое ки вақте ки ту ба промокод медорӣ, гӯё ки мисол чӣ хеле шумо гӯ, мисол шумо агар ягон чиз мисол вай чӣ када то тонда метавонед. Тари бигӯянд шумо чӣ как бесаркалон бурда, мисол бе ягон калон мисол бридаги, чӣ кадаги. Иша мисол ту бе промокод даромадаи. Дарча ки ки намедонам, мешава адрес ҳама чизота, логин, парол, почта, эмайл, система мисол туғри бинависӣ. Ба худо рост мегӯм. А бача ку братани бинависен, ака тамошо кун, подписчико чӣ хел зиёд менам. Гап нест брат. Аз шумо дастгирӣ, ай мо пешравӣ. Ака боши, гап нест братани. Ку бигӯем братани видеоро пагара чӣ хел кунем, қатъи исмат бирорем мекунем абораи ҷино. Қатъи исмат ҳамин қаша мегӯм ки девонаги гузаштага видео как чӣ хел бигӯм. Хеле интервью скучный не, короче. Ҷо ман гуфтагим охе. Мисол скучный нест, мисол как суҳбати озод, мисол чӣ савол адам раҳ мебурам, мисол ман метавонам, мисол фарқ надорад, оҷа чӣ хел игнорировать мекунам, мисол чӣ хел чӣ хеле мекунад, короче, бол пага саволҳо давом дора, вале рӯз ду се савол шудаем, бо видеоро пага дамон чӣ хеле қатъи як соатгири $2000 бо тас чӣ дар бораи, короче, як палец вверх дар исмати ислом рафт. Ака ҷин, дар бораи ҷино илтимос, фақат ҷин. Якта дар ҷин рафт, якта дигар дар исмати ислом. Ку биёем голосоро партоем, дар кадомаш мебурад бисёр? Исмати ислом ҷинҳо не. Ака манам блогерам. Қаҷи. Ака манам блогерам. Гап нест брат. Чӣ хеле блогер, ту чӣ мекунӣ? Номерои некатопа я балло кун биё. Гирифта тонам даҳе ба ном рӯй мекунам. Пага Инстаграм да канал та мепартом. Инстаграм да? Брат, Инстаграм дори худат? Гап нест брат, ман пага чӣ мекунам, некатопа мисол номоша меём, ам хеле ситуатсияро мефаҳмам. Номрои мара бигӣ, ма да бинависон 931 47 47 94. Бинавис, короче. Ам да мисол чақчақ мекунем. О, фуромӯш накун, агар ширак 10,000 ай ман. Бигӣ братан 931 47 47 94. Охи садам, ин Инстаграм нест, як касе пеш омад, хуш омад, хеле бидра асо беақл, беақл. Ютуб ира Ютуб меган. Эфири Ютуб. Короче, ватани як та голос дар исмат, як та дар бораи ҷино тамом. Хай пага саволои беспощадный хештег д мешава, короче. Вале ҳам некатопа братани чӣ кардагиам, як бор бояд қатъиш интервю бигирам. Дар бораи ҳам чи бисёр подписчикҳо гуфтесиянд. Иями чи хеле ютуби ма ваҳлия чи 9 шома 4 шома 12 шома. Кам касе медре алаки мана баброя. Ака чанд солаи пага Инстаграм таханата пато. Ма братан на чанда дромадам? 97, 97 сола, не. 22. 98. Қариб 22 да брат. Исмата нишонте. Исмата нишонти охи мега $2000 ай боли. Исмат? Эй Исмат, ҷа бо. Я бор блядь, дек там ба номи худо. Исмат? Эй бача. Яхтам шонтес брохтам. Ина братани Исмат. Ассалому алайкум. Чӣ дар ки лайкотро кама? Лайко чун медирадан? Яки 14 одам ая, 3 одам ая. Лайкамон ана? Ман ямаха менавозам. Ака кам-кам менавозем. Пага Инстаграм. Ҳамудаи партом. Ватани Инстаграм маро гапо аям вақти пацани бисёр кардагиам, дигар логиношон промуш кардагиам. Удалить кардагиам нестам, дар ҳамон Инстаграм номоз даге. Азам блог 20,000 ай давомаш мезанем. Канали ман мебуре миллионта подписчика, 153 дона подписчика, 150 та ҳам қар. Нав кардагиам, короче. Ина Инстаграм гуфтем, эй, Исмата гуфтем, Исмата нишон додем. Бо кия нишон додем? Ака ҳамон номерои Исмат шурӯъ кун. Брат, ча наметавонам ки номерои Исмата рӯй кардам. Исмат Инстаграмро. Инстаграм Исмат медорам, ҷа ҳаст номероша намешавад. Акам Инстаграмаш намедонем, қайхиш чақша мекашад. Ман мехоҳам қатъи шумо суҳбат кунам. Қатъи ма, брат? На суҳбат кесам ку? Сарам ҳами хиднамои чи дакура? Какой ту мара гуфти чи дакура? Хайда ту чӣ хел аст незани ҳафт нафар чи? Хайда ту чӣ хел аст незани мухлис ҳай фаҳмидӣ? Ҳафт нафар братани моинам лайк кора бача лайк муни кинай буда кадла қатя бақлашка қатя. Ака Исмата салом бугу. Шарифҷон ҷурай. Ака Исмат салом тусе. Хоб бача чӣ хели? Меша худ сози худ брат Шариф ака Исмат салом. Гуфтам шая салом. Мега ки ва алейкум ба привет hello бо гуфти сайс. Пага абура видео қатъан Исмата видео жёсткий аз се чор савол диёл тайёр мекунем. Пага метавонем конкретно бо на хиёл накунем ки мисоли саволо пешакӣ построена ё ки ягон пешакӣ мо придумал кардем, просто как озод дорем мисол суҳбати озод дорем. Чизе одами раҳ мебарам ва савол метавонем. Ватан брам қатъи Исмат яво мехӯрам бепула вохӯрдан. Не, брат, какой бепула вохӯрдан? Суратгирӣ 2000 доллар, вохӯрдан 3000 доллар. Анқа. Ҳафтум лайк кардам мастер раста гап нест брат биза лайка. Пешма лайк занед кор кунед. Аз шумо дастгирча шава ай мо пешравӣ. Хеле пешравӣ мо пешравӣ шумо ай. Моро мисол мешиносанд мегӯянд тоҷик ай намегӯянд ки мисол рус ай узбак ай чи ай чи нест. Ҳоло як одам мегӯяд ин хеле пул ҳаром мехӯранд исуса. Ман ростига брат ҳам қашанг мегӯям ки ҳозир ман қадар вақт шуда ягон сум кор карда нестам, гуфта 6-7 моҳ мешавад. Просто ман барои худам мисол барои миллати худам мекунам да. Бароям видеои пагар ана партнер братане видеоро бан. Салом алейкум Парвиз Хоҷаев. Ва алейкум салом брат. Дар омадӣ, хуш омадӣ, ҳам лайк та бизан. Агар қим боша наза ихтиёр. Ҳама каска ҳафт нафар шинем братане ку бигем видеои пагар дар қатъи Исмат бро ё ки дар бораи ҷино. Ман шаб қатъи ту шаб гап зада совет додум соати 8 Москвида. А, гап нест брат, совет меша. Охи братан қатъи Исмат видео тайёр ай уже. Пага да як савол дигаш айбан хуш кунем абра камтар дароз шава. Мепартонча пага дар бораи ҷино. Шариф Хоҷаев ки буд? Шариф буд. Шарифҷон Хоҷаев гап нест брат. Шамхе совет додам ге мо ҳам советашон мисол. Баъд бартани маҷбурем 2 сол кор кунем, қатъи Исмат бихӯрем, лайка ба шата задам. Гап нест брат, Парвиз Хоҷаев бошӣ. Маҷбурем брат шӯхӣ мекунам. Ягон ин мисол как чи хеле шӯхия. Ҳамҷа биё в любой время худам бошум, вохӯрӣ чи даже меом та қатъиш. Любой короче. Брат некам ҳафта испега чита. Ку брат братане пага видео қатъи Исмат бра ё ки дар бораи ҷино ба фикрам ки дар бораи қатъи Исмат мисол бра хубтар мешавад, агар ки мисол шумо бихоҳем бо. Просто шумо як сози хуби як меша брат худ сози хуби салом. Худо қувват омада. Короче зиқ нашен ин рӯз гуфти гапҳоям олимо ин ҳам мегузарад меган ва сари либои одам сахтӣ меяд короче. Як бор Исмата нишон бите. Брат ҳозир нишон шудам боз инам дрони чи даромадагиан. Магазин. Як чи даромадагиан. Ҳозир бироя. Иншоалло ки нишон шудам. Пага братани худ Исмата мебинем ба соати 5 Тоҷикистон 3 Москва мешавад. Меброя мастер раса. Ҳамин ном чота шинос тофтеста, ине ки ман мешиносам. Бахтовар Орипов. Салом азам, эҳтиёт шав. Бояд пеши ҳамун ҷино наброя. Раҳмат, брат, не ки ман худам ҷинам, ҷин ай пеши ҷин чихе меброя. Дар Тоҷикистони ҳо, брат. Ака, чӣ ба ҷавоб наметен? Назло Давлатов, брат, чӣ да ҷавоб надодам? Ай саволо да ҷавоб дисам ку. Аяла вам кумаш пешам иста. Ма ҷавоб дисам. Биза Бахтовар Орипов братанам лайка, биза ягон одам шая қачақчақ кунем, баъд бироем. Мешава. Назло Давлатов, братанам ай савол да ҷавоб дис намафтам ку. Ки буди? Акбар Тағойзод, братан, ту номерро гирифтӣ? Фагар навис имода. Иншоалло ки ҷавоб метиҳем. Оҳо, нӯҳта лайк, гап нест, братани. Чӣ гуфтӣ садам? Красавчики бадам гуне. Ҳа, мамли подписчик худат сроқ киса. Хайр бугу салом. Не, Исмат. Каму Исмата нишон. Ина, ина, ина. А. Аруси худам да? Да, юху я галан ҳама ёда, тай падар кардем ту диги, чи? Ина, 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 Исмат легенда. Исмат по кличке легенда. Хай мара хама кличка ра медонем, по кличке Золотой. Чи? Паго соати 8 Москва да баъд мебини просмотра. 8 Москва. Гап нест, брат. Настоящая. Ина, брат, гап зайс ман. Настоящая мега. Ох, мега настоящая. Китайский мега. Дубликат чайна, брат. Исмати китайский. Ой, ой, моя нечка. Видеои харский. Я видео ҳайвонс, я видео ҳайвонский, я буи хар мекунам. Конечно, гапа, я бачаи подписчики мама шери нарама мужика не. Ку номерма кор карда, брат, ку 931 47 47 94. Имо кор наксаша WhatsApp дар навис. WhatsApp имо маш кор мекунад, чи хел навис? Номера дуруст дай? Дар Москва боши плюс 992 931 47 47 94. Сара шутан дар кура мега? Эфир шейхе ё кай ту? Шейхе чанд одам? Хайм 44 одама, ай туда 77 одама. Аймада 9 та. 77 одам. Тамом кардем? Холӣ? И чия ҷан, и ёрдамчия? Исмат, салом бугу Исмата. Гап нест, брат. Исмат, салом бугу Исмата. Кор накардест. И WhatsApp ҳам нависонди, брат, WhatsApp дав навис. WhatsApp кор мекунад. Ягон чи бинавис рӯи ку. Ой, ой, моя голубка, безумная влюблена. Бугу ама каса будурани салам да отписаться кунед. Садам нӯҳ одам ай бугум. Нӯҳ одам бугум хунанда. Исмат ранги ҳайвон гап мезанад. 100% ё ки шӯхӣ мекунад? Исмат 100% нест, брат. Исмат 200%. 100% чия ин? Ин аша дести? Ин 200%, 100 не, 200. Исмат 200% ин аша. Ҳамин одами беақл дамонанда. Мега Исмат 100%, мегум 200%. 300, не 300 буда. Тема кадеста Исмат? Не, Исмат чӣ тема мекунад? Массаж канда ку? Хушу гап мезана? О, бра, хушу гап мезана ку? Рафаэло? Рафаэло? Шоколада? Чӣ? Д, Ре. Какой Д? Ина Ре, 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 Рафаэло. Эҳо, Исмат. Мактаб хонда накунад? Биқапенша бо ягон кас қатиш сурат нагирад. Гап нестай, брат, Исмата мега биқапен қатиш ягон кас сурат нагирад. Мара ҳеҷ ка намешносад дар эфири ӯ. Ягон кас намешносад. Салом алейкум, братва. Братва, бародаро. Братани, инамра ниё ки он кас мешносам я. Куя бинависем? Леки честно говоря. Он кас ана мешноса? Ку? Э, бача решон нем Исмат арусшта харидеста. О, Исмат арусшта харидеста. Ку бинависем, брат, ҳамина мешносем? Ягон тут. Хо, хо, акай, хо. Кияй, брат, ҳами? Ку бинависем номша? Шинохта бошин агар. Хо, я чӣ мега? Акай та, акай ки? Удара? Закуска? Садам. Хай бишносен зур. Бизанем, братани, ҳамун лайк, бача лайк, қинай касе наодорам. Онага Леон, кома. За лайка. Телефон чӣ? Уна даст Садам дар телефон. Исмат мишкара хар. Исмат мишкара хар мега. Хисака охир. Лайка. Исмат мишкара хар. Мишкара хар лайка. Гап нест, братани. Хона мере? Меша, брат, ака магазини Тоҷикистон ранги магазини Россия буда. А бача, брат, Тоҷикистон дар ки Россия давтар нест. Россия буда. А, охи акай салом, салом гуша Хуршед. Охи акай салом, салом гуша Хуршед мешносӣ? Салом алейкум. Ина, брат, Садам Хуршеда ки? Салом алейкум, Хуршед, брат, соли ченҷи намедонам. $2000, да? Бля, у меня низкий заряд, давай побыстрее. Кто возьмет? Я хочу вместе. Ну давай я. Давай сфоткай нас. Идем. Прямом. Идёмте все вместе, а бача. А Бесма, это Йоу. Дабор, дабор бги. Суата рост бги, брат. Хуршед. Хуршед. Ой, ой, моя голубка. Ну як ҳамашона нишон буте. Ҳамаша. Охай, брат, ҳар нас неса чи хема ёрам мекишим те. Бихон, брат. Чира бихонам, брат? Акай Азам ягон видео нав ҳаст? Не, брат, ирӯзаш неса пагада мешава. Исмат арус шаёф. А бача Исмат нема ҳозир дан ман я арус ёф, аруса кидат кард бу. Исмат арус ждат дорем, гап нест, братани, видео нава ждат кунед, лайк шапак, комментария шапак. Зинда бошин ҳама каса. Гап нест, брат. Ӯ духтар гуфт 2000 доллар, хай Исмат гуфт хотири худаш. Бо ман хиёл кардам. Ман ака хай хоби хуш, ман пага Инстаграм да сайтам потом. Гап нест, брат. Инстаграм та чанд та подписчик дори, брат? Булам бия химо чима гаштем бо шех, аввал сир доштем чи хеш? Не, телефон кай. А, он кас телефон дошт? Зинда бошин ҳама. Давай, Исмат, салом. Гап нест, брат. Салом бугу. Ва алейкум салом, эфир та букш вақти. Тамом. Братани, короче, амма каска давай. Видео нава интизор шин. Я, ми ози 70 00 сош дагмона.